ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тилоати ахборро манзури шумо менамоем. баланд бардоштани маърифати молиявии аҳолӣ имкон медиҳад ки андозҳо сари вақт пардохт карда шуда иқтисодиёти мамлакат рушд ёбад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар масъулони соҳаҳои дахлдорро вазифадор намуданд, ки доир ба баландбардоштани сатҳи маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозпории шаҳрвандон чораҳои судмандро амалӣ намоянд. гузориш дар ин хусус. саводнокии молиявӣ яке аз омилҳои асосии ноил шудан ба суботи молиявӣ арзёбӣ мегардад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки ташаккул додани маърифати молиявии шаҳрвандон ва баланд бардоштани фарҳанги андозсупорӣ ҳамчун яке аз омилҳои асосии татбиқи самараноки сиёсати андозу буҷет, аз ҷумла дар масъалаи гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ барои ноил гардидан ба устувории молиявии давлат ва рушди иқтисодӣ нақши муҳим дорад. яке аз омилҳое ки маърифати молиявии онҳоро баланд мебардорад, дониши пурраи низоми молиявиро аз бар кардан аст. имрӯз мо мебинем ки низоми молиявии кишвари мо ба системаи автоматикунонӣ гузаштааст. ин низом нишон медиҳад ки маърифати молиявии шаҳрвандон ва андозпарондагон дучанд боз зиёд мешавад. андозпарандагон низоми молиявии худро дуруст идора карда битонанд, танзим карда битонанд, ҳам низоми бюҷетӣ, ҳам низоми молиявии ҷумҳурии Тоҷикистон устувор мегардад. баланд бардоштани саводнокии молиявии аҳолӣ заминаи хуб барои рушди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ мебошад. аз худнамоӣ ва истифодабарии пардохти ғайринақдӣ имрӯз усули аз ҳама осон ба ҳисоб меравад, чун истифодабаранда аз хона набаромада метавонад тамоми хизматрасониҳои бонкии дар корташ фароҳам буда ба мисли пур кардани суратҳисоб ва ё пардохти хизматрасониҳои давлатиро ба анҷом расонад. барои татбиқи маърифати молиявии аҳолӣ албатта инфраструктураи зарурӣ низ бисёр муҳим ва зарурӣ мебошад. зеро агар барои андозсупоранда имкониятҳои электронӣ, имкониятҳои технологӣ, интернети баландсаръат ва як қатор масоили дигаре ки барои андозсупоранда дар заминаи маърифати молиявӣ имконияти зиёдро фароҳам меорад, агар ин масъалаҳо дар сатҳи зарурӣ фароҳам оварда шаванд, мо метавонем ки ҳам маърифати молиявии аҳолӣ ва ҳам маърифати молиявии андозсупорандагонро дар сатҳи зарурӣ ба он нуқтаҳое ки дар заминаи барнома ва стратегияҳо пешбинӣ шудаанд ба онҳо ноил гардонем. татбиқу таҳкими низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳимоя ва беҳдошти сатҳи иҷтимоии сокинон равона гардида, дар ғанисозии буҷети давлат тариқи воридоти андоз, шаффофияти амалиётҳои молиявӣ ва афзоиши ҳаҷми амонатҳо саҳми назаррас хоҳад дошт. рушди бахши хусусӣ, махсусан беҳтар намудани фазои соҳибкориву сармоягузорӣ самти афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҳукумати мамлакат мебошад. ҳамин аст ки ҷиҳати беҳтар намудани пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар мамлакат вобаста ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ якчанд маротиба мораторӣ эълон карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. дар шароити иқтисоди бозорӣ соҳибкорону сармоягузорон қувваи бузургу пешбарандаи иқтисодиёти мамлакат ва нерӯи созандаву ободкори кишвар маҳсуб меёбанд. аз ин рӯ ҳукумати мамлакат ба хотири идома бахшидани ислоҳот ва густариши он ҷиҳати беҳтар намудани пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ менамояд. тавре президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ 28 декабри соли 2024 баён доштанд, татбиқи ислоҳот дар самти санҷиши субъектҳои хоҷагидор имкон дод ки то имрӯз шумораи мақомоти санҷиш аз 31 то ба 23 ва санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор аз 300 ҳазори соли 2016 то 42 ҳазор дар соли 2024 кам гардад. аз ҷумла муқаррароти дар кодекси андоз доир ба роҳандозии санҷишҳои андоз тибқи низоми идоракунии хавфҳо имкон дода истодаанд ки шумора ва муҳлати гузаронидани онҳо
маҳдуд ва сифатнокӣ таъмин карда шавад. тибқи маълумот соли 2023 нисбат ба соли 2014 шумораи санҷишҳои андоз дар фаъолияти субъектҳои хоҷагидор 2 баробар кам гардидааст. рушди бахши хусусӣ тавассути беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ яке аз самтҳои асосии сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо мақсади беҳтар кардани фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шарикии давлат ва бахши хусусӣ сармоягузорӣ ба қайдгирии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав. Инчунин бояд зикр намуд, ки як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷумла барномаҳои давлатӣ, барномаи дастгирии давлатӣ ва рушди бахши хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 бо мақсади рушд намудани фаъолияти субъектҳои соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи дастгирии давлатӣ рушди соҳибкории занон барои солҳои 2023-2027 қабул ва мавриди истифода қарор дода шуд. дастгирии давлатии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ҷиҳати ҳалли масъалаҳои иҷтимоии иқтисодии кишвар бо роҳи таъмини шуғл ва баланд бардоштани сатҳи воқеии некуаҳолии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. бо мақсади баланд бардоштани малакаи касбии субъектҳои соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста корҳои судманд ба анҷом расонида мешавад. дар соли 2024 беш аз 100 силсила чорабиниҳо барои беҳтар кардани фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ дар шаҳр нояҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд, ки бо мақсади дастгирии минбаъдаи рушди соҳибкорӣ зарур аст, ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор бо роҳи такмил додани меъёрҳои амалкунандаи арзёбии хавфҳо, шумораи санҷишҳо ва даврияти гузарондани онҳо ба истиснои хавфҳои андоз боз ҳам маҳдуд карда шавад. дар ин замина пешниҳод намуданд, ки бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойҳои корӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон карда шавад. хусусияти асосии пешниҳоди мазкур дар он ифода меёбад, ки он ифодакунандаи санҷиши фаъолияти ҳама гуна субъектҳои соҳибкорӣ мебошад. маротибаи панҷум аст, ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри фароҳам овардани шароити мусоид ба фаъолияти соҳибкории сармоягузорӣ ва бахши хусусӣ моратория оид ба санҷиши фаъолияти субъекти хоҷагидор эълон карда мешавад. ва имсол ҳам мо шоҳиди он будем, ки дар паёми навбатӣ пешниҳод намуданд, ки бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид ба фаъолияти соҳибкории сармоягузорӣ дар кишвар ва рушди бахши хусусӣ аз 1 январи соли 2025 то 1 январи соли 2027 моратория ба тамоми намуди санҷишҳои фаъолияти субъекти хоҷагидор эълон карда шавад. ин дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари давлат аст, ки агар мо дар қиёс бо 10 соли пеш муқоиса кунем, аллакай шумораи санҷишҳои фаъолияти субъекти хоҷагидор аз 300 000 ба 40 000 оварда расонда шудааст. дар раванди гузарондани таҳлилҳо мушоҳида мегардад, ки дар баъзи фаъолияти субъектҳои хоҷагидорӣ як масъала аз тарафи чанд мақомоти санҷишӣ мавриди санҷиш қарор дода мешавад, ки ин омил метавонад боиси вайрон намудани фазои соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ дар кишвар гардад. қобили тазаккур аст, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ дар самти иқтисодӣ пайваста тадбирҳои судманд меандешанд. аз ин рӯ имтиёзҳои муқаррар гардида аз соҳибкорон тақозо дорад, ки шароиту имкониятҳои баҳрашон фароҳам гардидаро самаранок истифода баранд ва дар татбиқи ҳадафҳои олии ҳукумати мамлакат саҳми арзандаи хешро гузоранд. дастури супоришҳое, ки дар паём ба маҷлиси олӣ ироа гардид, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амури давлатӣ ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти дастгирии фаъолияти рушди соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ вазифадор гардидааст, ки дар муҳлати кӯтоҳтарин лоиҳаи санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистонро вобаста ба эълон намудани моратория ба санҷишҳои фаъолияти субъекти хоҷагидор таҳия намуда ва дар мувофиқа ба вазоираи идораи дахлдор ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон манзур намояд.
дастгирии давлатӣ соҳибкорӣ дар шакли ҳуқуқӣ, ташкилии молумулкӣ, молиявӣ, иттилоотӣ ва дигар шаклҳо амалӣ шуда ба беҳтар намудани шароити соҳибкорӣ мусоидат менамояд. Дар низоми воситаҳои дастгирии давлатии соҳибкорӣ, мораторияи санҷиши фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ҷойи муҳимро ишғол менамояд. хушбахтона тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ аз ин воситаи муассир хело моҳирона истифода мешавад. Дилшод Ҳакимзода, Хуршеди Азиз, Ахбор. соли ҳафтум аст ки дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст тоҷикистон ватани азизи ман ва соли панҷум аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор мегардад. ҳадаф аз амалӣ намудани ин иқдом пеш аз ҳама ҷалби сокинони касбу кори гуногун ба китобхонӣ, омӯзиши илмҳои дақиқ, рушди фарҳангу санъати миллӣ ва дарёфти ҷавонони соҳибзавқу дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо мебошад. давоми солҳои баргузории ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҷавонони зиёде муаррифӣ гардида дар баробари бо мукофотпулӣ қадрдонӣ шудан ҳамчунин аз дигар имтиёзҳои пешбинӣ гардида баҳравар мешаванд ки ин ҳама натиҷаи иқдомоти наҷиби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. имсол низ дар низомномаи озмунҳо тағйирот ворид гардидааст. аз ҷумла маблағи мукофотпулӣ ба ғолибон ва барандагони шоҳҷоиза ба андозаи 2 баробар зиёд карда шуд. шарҳи ҳамкорамон Юсуф Ғанизода. бо ибтикори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз соли 2019 то ин ҷониб ҳамасола дар мамлакат озмунҳои ҷумҳуриявӣ баргузор мегарданд ки байни ҷомеа ин ташаббус маҳбубияти хос пайдо кардааст. роҳандозии озмунҳо идомаи мантиқии дигар ташаббусҳои башардӯстона ва наҷибу ояндабинонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда ба ҷалби қишрҳои ҷомеа ба китобхониву китобдӯстӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, навовару ихтирокор, ҳунармандони хушсалиқа ва дизайнерони бомаҳорат замина мегузорад. сол аз сол шавқу рағбати довталабон барои иштирок дар озмунҳо зиёд гардида, дастовардҳо низ дар ин самт арзанда арзёбӣ мешаванд. онҳо барои санҷидани донишу маҳорати хеш бисёр талош намуда кӯшиш менамоянд ки дар ҷараёни озмунҳо намунавӣ ва фарқкунанда бошанд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2025 низ дар мамлакат озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегарданд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ба як падидаи нодири фарҳангӣ дар мамлакат табдил ёфта ба минбари муаррифии дӯстдорони каломи бадеъ ва донандагони осори манзуму мансур мубаддал гаштааст. новобаста аз сину сол иштирокчиёни озмун тибқи низомнома иштирок намуда аз худ маҳорати фавқулода нишон медиҳанд. ин дастоварди бузург дар рушди илм мебошад ки шаҳодати таваҷҷӯҳи зиёди қишрҳои ҷомеа ба мутолиаи китоб аст. китоб чун ганҷинаи нодир, мағзани илм, бӯстони дониш, дарёи ақл ва чароғи равшану рӯнамои хирад аст. бо дарки ҳамин нуқтаи муҳим имрӯз ҷомеа рӯ ба китоб оварда бо истифода аз шароиту имконоти мусоиди илмомӯзӣ дониши хешро тақвият мебахшанд. дар ин замина иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бошад бо иштирок дар озмун лоиҳа ва ихтироъоти худро муаррифӣ намуда дар баробари бо маблағ ҳавасманд гардидан ҳамчунин имкони дар истеҳсолот татбиқ намудани лоиҳаҳояшонро пайдо менамоянд. бо роҳандозии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ҷавонони соҳибистеъдод, навозандагони бомаҳорат ва рассомону дизайнерони ҷавону хушсалиқа рӯи саҳна омада маҳсули эҷоди худро муаррифӣ менамоянд. ҳамчунин ғолибони озмун ҳуқуқи иштирок дар чорабиниҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ ва озмуну фестивалҳои байналмилалиро ба даст меоранд. барои боз ҳам ҳавасманд гардонидани иштирокчиёни ин озмунҳо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар имтиёзҳое ки пешбинӣ шудааст маблағи мукофотпулӣ ба ғолибонро 2 баробар зиёд намуданд. мукофотпулӣ барои омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки шогирдонашон дар озмун ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоизаро мегиранд 20 000 сомонӣ муқаррар гардидааст. ҳамчунин хонандагон ва донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълимӣ дар гурӯҳҳои пулакӣ таҳсил мекунанд дар сурати дар даври ҷумҳуриявии озмун сазовар
савори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ё шоҳҷоиза гардидан ба гурӯҳи ройгони таҳсил гузаронида мешаванд. Гузашта аз ин, иштирокчиёни даври ҷумҳуриявии озмунҳо бе супоридани имтиҳони дохилшавӣ пас аз хатми муассисаҳои умумӣ аз рӯи ихтисосҳои муайян гардида ба донишгоҳу донишкадаҳои олӣ ва муассисаҳои таҳсилоти касбӣ ва миёнаи махсуси ҷумҳурӣ ройгон дохил мешаванд. вобаста ба иштироки довталабон дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, маҳдудият бартараф гардида, минбаъд дар озмун дар баробари шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ, аз он ҷумла тамоми тоҷикони ҷаҳон ва ҳамватанони бурунмарзӣ низ метавонанд иштирок намоянд. ин аст самараи иқдомҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба маърифату худогоҳӣ, дарки вазъи имрӯзи ҷомеа, саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳои ҳаётан муҳим, инкишофи нерӯи зеҳнии ҷавонону наврасон ва таҳкиму тақвияти малакаҳои онҳо. акнун зарур аст ки аҳли ҷомеа, хоса омӯзгорон ва падару модарон дар тарбияи насли наврасу ҷавон аз ҳарвақта дида бештар таваҷҷӯҳ намоянд ва онҳоро дар заминаи принсипҳои инсондӯстӣ, оини ватандорӣ ва омӯзиши илму касбу ҳунар ба камол расонанд. ин аз муҳимтарин рисолати ҷомеа ба ҳисоб меравад ва роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ барои расидан ба ин ҷода замина фароҳам овардааст. аз 1 январ дар қаламавари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон вазъи ҳаво тағйир ёфта, боришоти барф ба амал омад. пуршиддат боридани барф дар ду мавзеъ боиси фаромадани тарма шуд. ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши табиӣ ва таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт дар шаҳру ноҳияҳои вилоят тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад. масъулин бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ роҳҳои ҳудуди вилоятро ба таври шабонарӯзӣ тоза карда истоданд. гузориши ҳамкорони мо. аз 1 январи соли ҷорӣ дар миқёси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ноустувории боду ҳаво ба мушоҳида расида. дар минтақаҳои болоии вилоят дар мавзеъҳои Манем ва Шитами ноҳияи Шуғнон фуромадани тарма ба қайд гирифта шудааст. дар тавозуни вилоят 2738 километр роҳҳо ки аз онҳо 1276 километр роҳҳои байналмилалӣ, 383 роҳи ҷумҳуриявӣ ва 1078 роҳҳои маҳаллӣ мебошанд мавҷуд ҳастанд. новобаста аз боришоти барф ва фаромадани тарма дар минтақаҳои алоҳида роҳҳо кушода мебошанд ва ҳаракати нақлиёт дар ҳолати муқаррарӣ ба роҳ монда шудааст. тавре маълум аст ки дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон давоми 3 рӯз аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилоят боришоти пай дар пай ба вуқӯъ пайваст ва имрӯз муассисаи давлатии роҳҳои нигаҳдории автомобилгарди вилоят барои тоза кардани роҳҳои байналмилалӣ ва роҳҳои маҳаллӣ тамоми саъю кӯшиши худро ба харҷ дода истодааст ва имрӯз дар тавозуни муассиса зиёда аз 78 адад техникаи корӣ ба фаъолият оғоз намуда истоданд ва имрӯз мо дар мавзеи Манеми ноҳияи Шуғнон қарор дорем ва шоҳиди ол гардидем ки дар ин минтақа тарма омада истодааст ва айни ҳол техникаи корӣ ба тоза намудани тарма машғул ҳастанд ва инчунин дар мавзеи дигар, мавзеи Шитами ноҳияи Шуғнон, олати тармафуроӣ ба вуқӯъ пайваст аст ва қисми дигари техникаи корӣ ба тоза намудани тарма дар мавзеи Шитам машғул ҳастанд ва имрӯз рафтуомади нақлиёт дар ҳамаи мавзеъҳо хуб мушоҳида гардида истодааст ва роҳҳо дар ҳамаи минтақаҳо ба ҳолати имрӯза яъне кушода ҳастанд. аз рӯи маълумоти масъулини муассисаи давлатии хоҷагии идораи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилоят айни ҳол беш аз 78 адад техникаи корӣ барои тоза намудани роҳҳо омодаи кор буда 16 000 куб маводи зидди лағжиш захира карда шудааст. новобаста аз боришоти барф айни замон роҳҳои ҳудуди вилоят дар ҳолати кушода қарор дошта, рафтуомади воситаҳои нақлиёт дар ҳолати муқаррарӣ ба роҳ монда шудааст. оло дар ҳамаи самтҳои ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо ҷалби техникаву механизмҳои роҳнигардорӣ тозакунии роҳҳо идома дорад. чун вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зери таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, оло рафтуомади нақлиёт ба таври мунтаззам ба роҳ монда шуда, масъулини соҳа тамоми кӯшишу заҳмати худро барои бехатарии ҳаракати нақлиёт сафарбар намуда истоданд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. бо мақсади тоза нигоҳ доштани муҳити зист ва сарсабзу хуррам гардонидани кӯчаву маҳал дар шаҳри Бохтар иқдоми кабудизоркунӣ
роҳандозӣ гардид. дар ин тадбир кормандони касбу кори гуногун дар мавзеъҳои муайян шуда ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинониданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. با مقصد سرسبز و خرم گرداندن محیط اطراف، بلند برداشتن معرفت اکولوژی ساکنان و در همین زمینه حشرهای دسته‌جمعانه بهر شنانیدن نهالان همیشه سبز و سایه‌افکن، گل و بوته‌های آرایشی در خیابان و گلگشت، شاهراه و مکان‌های فراغتی با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر باختر ادامه دارد. طبق اطلاع این موسم در حدود شهر از روی نقشه بیش از 13,000 درختان همیشه سبز و نادر شنانیده می شود که تا این مدت 30% نقشه عملی شده است. تشبث نهال شنانی و تازه نمودن محیط از پرتو به منطقه سبز تبدیل دادن اطراف با اشتراک رهبریت و کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها معرکه سبز و خرمگردانی در منطقه پرتوافکنی شهر باختر واقع در حدود شهر لیوکن برگزار گردید. در این اقدام مهم اکولوژی مسئولان با استفاده از تکنیک‌های ضروری اطراف پرتوگاه را تازه و بر ترتیب درآوردند. در جریان این تدبیر اکولوژی صدها نهال ارچه و دیگر درختان به اقلیم موافق شنانیده شد که آن بهر سرسبزی محیط و به منطقه سبز تبدیل دادن اطراف پرتوگاه ارزیابی گردید. امروز در پرتوگاه رسمی شهر زیاده از 150 عدد درختان سایه‌افکن و زیاده از 150 عدد درختان همیشه سبز آورده شنانده شده است. باید در دوام معرکه نهالشنی کبزارکنی برای تیرماه سال 2024 و بهار 2025 طبق نقشه و قرار رئیس شهر باختر 13,000 به نقشه گرفته شده است. از آن جمله درختان همیشه سبز آرایشی و سایه‌افکن اینچنین گل‌های موسمی و دائمی به نقشه گرفته شده است. طور ابراز گردید حفظ محیط اطراف و آبادانی شهر وظیفه دسته‌جمعی است. هر یک نهالی که شنانیده می شود به نسل‌های آینده محیط سالم و زیبایی را تأمین می کند. اشتراک فعالانه کارمندان مقامات دولتی و استفاده تکنیک‌های کمونالی در این معرکه نشان داد که حل مسئله‌های اکولوژی برای ساکنان شهر زیر توجه اساسی می باشد. باید گفت که چنین معرکه‌ها تجسمگر سیاست اکولوژی تاجیکستان بوده در سطح بین‌المللی همچون کشور پیشرفت در حل مسئله‌های آب و اکولوژی شناخته می شود. از این رو تشبث‌های سطح محلی نیز در سمت سرسبز گردانیدن محیط و پیشگیری از هر گونه کردارهای به اکولوژی تاثیربخش نمونه روشنی و سیاست استواری کشور به شمار می رود. محمد رجب عبدالله‌زاده دولتی فیض‌الله، شهر باختر، برای برنامه اخبار. بیننده های عزیز و گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. شما رو با دیگر خبر و گزارشات در نشرهای من بعدی برنامه های اخبار در جریان روز آشنا می سازیم. سلامت باشید تا بازدید.